Бо мужчинчо омадан. Музиката намонди? Намондим ку. Эмалҷон. Бачаҳои мо бояд биён дар як ҳафтада бор бишинем. Аҳмадҷон худ буд. Да. Ина пешхони модам чӣ биромадай? Магазини 55 рубл и 99. Стор ҳамаи чӣ ба 99 рубл. Ягум рӯз медроем, Аҳмадҷон? Ягум рӯз медроем? Не? Да мошинча шидӣ? Мошинча да шидӣ? Чӣ хеле чӣ шидӣ да мошинча? Ту ҳайкини? ҳеҷ гап не карадем вали ҳайкат фақат ту ҳай мекарди. Я бор и ҳайк не чӣ намекуна? Не, фақат ма ҳай мекардам. Чуа? Барамука. Чуа дар кадиста? Бисёри бад рах гашти мумкин бароям. Чуа додар чапкаша кашида? Ха? Эй гудакои ма. На магазин бурдум шуна бо торговый центр рафтем. Мошинчаҳо даштам бо бозӣ кардан. Бо ина омадистим хона. Ой, не шапкаша кашида. Чука? Ба у мошин рахша мегира меви. Пешма? Тарсиди як мошин? Чуа метарси? Нағма бузани. Ой, ой. А? А? О, дод зади рафтем. А чӣ ёд гирифта ина нигоҳ киша? А чӣ ёд гирифт? Чуа? Не, шаиш ёд мегира. Қаҳваи хушрӯб. Гарм кадай кам шамола. Эй бача. Эмалҷон. Салом бугу ҷурота. Наку хеле. Чума кукуру мегум хеле. А то гуфтеси кукуру.
داد نسا قرتقا در میکنه با اما جون اونجا اودا اومدی سر عیب میکنه نکشوفه نکشه اما جون رفتیم بیا نمونده اوجا پوچته بیا رفتیم خونه رفتیم نرسیم یا مالی کجا رفت بیا رفتیم خونه نمیدونی کجا رفتیم удара ҳуй наку меғалтию чуҷу Хочу посмотреть. Бумотра бардор ма чуҷу тако бевидем ой дуру намери хона ман рафтам хайту бирафтим Пойдем. буdur аҳмаҷон даровай меарзи рафтим биё ҷа биё мадарам мепӯшам